Хуршед, поздравляем вас с великой победой и ваши впечатления о сегодняшнем матче. Спасибо большое, во-первых, всем болельщикам, всем присутствующим, потому что была очень сильная поддержка, и это очень многое значит для нас. Ну, об игре что сказать, мы готовились очень серьезно, потому что была задача выйти из группы. Я так думаю, что мы справились с этой задачей. Так как мы сейчас узнали, что Аль-Кадисия проиграла, мы вышли с первого места. Будем готовиться, потому что эта игра будет дома. Будем готовиться к этой игре. В этой игре вы кого можете отметить, что вашей команды играл лучше всех? Я бы отметил всю команду, потому что вся команда очень здорово сыграла сегодня. Отлично, молодцы. Футбол, командная игра, да, потому что кого-то отдельно выделять, кого-то обижу, кого-то нет. Поэтому вся команда сегодня лучшая была. Спасибо, удачи. Спасибо вам. Фатхулло ғалабаи имрӯза муборак шавад ва нахуст мехостам ки дар бораи бозии имрӯза каме андешаҳои худро баён кунед. Раҳмат калом, аввал раҳмат калом ва имрӯз хеле худатон дидед, мо хеле хуб тайёрӣ дада будем бар ин бозӣ. Мо чӣ қуввате доштем, чӣ маҳорате доштем, имрӯз нишон додем ва мақсади ҳамаи тими мо як чиз аст ки мо бояд ғалаба кунем ва маҳорати худро нишон диҳем ва мухлисони худро шод гардонем. оё шумо бовар доштед ки имрӯз бо чунин ҳисоби бузург бар рақиби худ пирӯзӣ ба даст меоред? На, мо хел боварӣ надоштем ки мо бар ин ҳисоби калон бурд мекунем ва мо як мақсади мо як чиз буд ки мо ҳамин рӯз бояд 3 хол гирем ва мо чизе ки мураббӣ ба мо гуфт мо ин корро кардем ва мо хеле шод ҳастем ва раҳмат калом ба ҳамаи мухлисоне ки имрӯз омаданд ва мухлисӣ карданд ва ман як хоҳиш дорам ки ба онҳо бигӯям ки оянда омадаам хеле мухлисӣ кунанд ва мо боз ҳам хубтар боз мекунем, боз ҳам кӯшиш мекунем ки бозиҳоро ғалаба кунем. ҳаштагфиналӣ дар ҳамин варзишгоҳ, яъне 26 май бо дастаи Ал-Ваҳдаи Сурия, шумо чӣ гуна омодагӣ мегиред ба ин бозӣ? мо дар лигаи олии ҷанубии Тоҷикистон ду бозӣ дорем. Мо кӯшиш мекунем ки он бозиҳоро ғалаба кунем ва баъд аз онҳо мо баъд аз ҳарди ин бозӣ ҳамаи фикру хаёламонро барои бозие ки дар майдони худамон мегузарад бо дастаи бо бошгоҳи Сирия, мо ки мақсади мо аз груп баромадан буд ва мо инро корро кардем ва мо чӣ қуввате дорем, чӣ маҳорате дорем, чӣ ҳисси ватандӯстдорӣ дорем, ҳама инро мекунем ки дар ин бозӣ ғалаба кунем ва мухлисони худро шод гардонем. маълум аст ки дастаи истиқлоли Тоҷикистон барои аввалин бор дар чунин мусобиқот, яъне дар ҷоми АФК Конфедератсияи футболи Осиё ширкат кард. Ин мусобиқот барои шумо чӣ медиҳад? Ин мусобиқот ба мо маҳорати хуб медиҳад ва мо вақте ки дар ин Кубоки Африка мо иштирок намекардем, мо дар майдон омада ба мухлисӣ мекардем ба Равшани Кӯло, ба Регари Тадаст. Мақсади мо ҳамаи тимҳо як чиз буд ки дар ҳамин Кубоки Африка хуб баромад кунем ва соҳиби холҳо шавем ва ба гурӯҳи финалӣ гузарем. Барои ҳамин мо тамринҳои хуб дидем, дар Турсия тайёрии хуб дидем, дар Қайроқум тайёрии хуб дидем ки дар ҳамин бозиҳои гурӯҳӣ омодагӣ хуб бинем ва бозӣ хуб нишон диҳем ки рӯз ба рӯз мухлисо зиёдтар шаванд ва дар оилаи Ниёгун бозиҳои моро нишон диҳанд ва ҳама тамошо кунанд ва ҳаловат баранд. ташаккури зиёд Фатҳулло, бори дигар табрик мегӯем ва ба шумо дар бозиҳои оянда ба дастаи Истиқлол, ба рафиқони шумо муваффақиятҳои тоза ба тоза орзумандем. раҳмат калом, саломат бошед.